ассалому алайкум дӯстони азиз, сӯзе назин саломатиё хубай духтаракон магазини 108 омадагием. Беҳад новинкаҳои фасоновардагиан ина нигоҳ кунед, куртои оригинали ипек каседа дар курай. Ҳатман анами нуқтаи савдо биёен. Эспирай, бренди Эспирай, медонен ки ипеки оригинал анамин фирмаи Эспира, фирмаи Ламираж бисёртар меброра ки гарантия дорана ки ҳичи намешава. духтаро марҳамат. бозори Корвон, тарафи Пажарка, дуюм дарвоза, 108 магазин, ряди магазини шишагӣ. духтарако иҷода аксия рафтеста, ёзи аксияшам бо мефаҳмонам тона ки чӣ аксияй. нигоҳ кунед, инаи двойкоям ҳамаш бори навай, паплинакан, тройкаяна, паплинакан бинен чӣ хушрӯча, румолча доран катишон, нархшон 250 сомон. марҳамат, хоҳишмандо, ина расветкаҳош дар кор боша, ҳатман биёен. доставка ҳам Тоҷикистон доран, ҳам Русия доран. куҷое ки хоҳен доставкатон мекунанд. хулас духтаракои азиз, ози ипекора нишон метема, фирмаи Ламиража ба купроҳора ино ҳамаҷода то 1400-1500 мефурӯшанд. иҷада бошад 1200 сомона. ина оригиналаш духтарако, ира бинед чӣ хушрӯ духтагия қафошай. ана баъд бо пешаки киртарам ҳози нишонтон додум, диден ина пешакаш анам хелияй. остинакоша бинем бо чӣ хушрӯан. хулас оригинали тоза ипекай. духтарако размерошон ҳастай, ҳози боршон нав омадагиай. ҳам размеро, ҳам расветкора ба ҳазур аз иҷа меёбен. ина нигоҳ кунед, ина Эспира. тоза фирмаи Эспира, чӣ тавре гуфтум, як бор биёен бо Эспирара чанд ҷода биненда муқоиса кунен ки чанд сумӣ мефурӯшанд. Эспира 1500, 1600 ам баъзе ҷода ҳаст, лекин иҷада 1200 сумӣ меёбен. мана ин моделшам ҳаст, ин моделшам бинен чӣ хушрӯчаян. ҳамаи ҳамино тоза ипек. то охири навор ма тамошо кунен, иҷада новинка бисёрай, ҳози ҳамаша шумо да ман нишон метиҳам. куртои арзонам ҳастай, ба ҳазур интихоб кунен. баъд ана баъд бо ҳастана ин модела, инам Эспирае. диден светли мепурсанд, ина светлира бинен чӣ хушрӯай, цветаш рӯшанак. ин тарафта бошад чанд сумиян? ина инош, ина ёям хушрӯай. ана ино 1150 сомон. ино купраян, купра ипек. мана фирмаи Ламираж. Ламиражам медонен ки фирмаш, брендаш чӣ қадр бренди бақувватай ки качествои беҳтарини ҳамин материалора истифода мебара. мана бинен духтарако чӣ хе хушрӯ. иё чандан? иям Ламиражай 1100. мана ин моделош 1100 сомон. оригинал бренди Ламираж духтарако. марҳамат, бо омада хитонаи пеш як маротиба бинен. ира бинен, ишам светли дора, модели новинка. мана каседа дар корай, дониста бошед ки аз ин фасонам дар иҷа пайдо мекунен. ана ба духтарако инаи дубайски ипек бар инай. иам не ки ипек нестай. як бор биёен ай пеш бинен, мулоими хушрӯи материалаш дубайски оригинал будай. марҳамат, ира бинен чӣ хушрӯ духтагиай. нархшон 450 буд, ҳозир 380 сомон шудагиай. ина агар аз ин моделам дар кор боша, ҳатман биёен. инаи расветкашам бинен чӣ хушрӯчаай. 380 сомони. сангчашон мустаҳкам духтагиай. мана намеафта, тоза сваровски сангча дора. инаи глоша бинен бо чӣ хушрӯян. ҳамаи ҳамино ҳозир 380 сомон шудагиай. размеро баталай, размери калон ёфтан мушкилай, леки биёен анами модело размерои калони хушрӯай. ана баъд инаи моделоша бинен иқа хушрӯчаан. мана иноям 380 сомон шудагиана. мана диден духтаро, материалшон инора ҳарир будай. як бор омадем бо айпеш ба ҳазур хутон дида интихоб кунен ки чӣ қадр материалаш хушрӯай. ана баъд бо ина иҷада ҳаст куртои туркӣ. иноям ҳамин нарх шудагия. ино 650 сомон будан. турецки тоза. чӣ фирма будӣ? Виктория. мана нигоҳ кунен, ина ҳозир боша аксия рафтестай 380 сомон шудагиай. паплинакои оригинали турецки. мана бренди ба қуввати хушрӯ. иҷада бисёрай, ҳозир ма туркиёшона чанд нишон метам. ина нигоҳ кунен, инаи бушраян, фирмаи бушраян. иноям фасонан. ина гулчамайда касе ки мепурсид, бинен чӣ хушрӯ духтагиай.
качестваш дам гап нест. Ира миятша мегири чанд сол мепушен духтарако ҳичи намешаванд. На материалш рангш дига мешаванд, на мисол пад меброра. Хулас ҳама тарафа паплини ба қуввати хушрӯй. Вошам Туркия. Ино чанд сумян? Инам 380 сомон. Ина платьёи фасон духтарако. Хоҳен аз ин моделоям омада харидорӣ кунен. Ё ки нависен шона доставка доранд духтарако, доставкатон кунанд. Ана ин тарафда боша духтарако. Ин инҷа чӣ киртае ки мебинен, ҳамаша ҳамин тарафам. ин ай тараф духтарако чӣ киртае мебинед оз нишон метем 280 сум иштаган хушрӯи бадан. Ана баъд ин хеле абайяҳо ҳастаи духтаро 3 донаш 1000 сомон. Марҳамат, интихоб бисёр доранд. хоҳе нависен шуна бо шумода суратоша мепартоянд ки ай кадомуш метавонен интихоб кунен. 3 донаш 1000 сомон мешава. беҳад фасонак хушрӯ. боварӣ дорам ай пеш омаден бо мебинен маъқултон мешава. ё чанд суман? Ина 280 сомон. иш 350 сум. 280 сомони ҳамаш 280 сомони. ино оригиналошан духтаро ба назар бигирен. ина марҳамат, касе дар корай качествои нағз ҳатман биёен магазини 108 бозори Корвон, тарафи пажарка, дуюм дарвоза, ряди магазинои шишагӣ 108 магазин. инами киртора нишон тиен. кирто 280 сомон штага. ёшама? инаи моделоям 280 сомон штагиай. нигоҳ кунен чӣ хушрӯй. аҷоибот фасон. духтарако инаминоям ҳамаш 280 сомон. кадом моделе ки мегирен барои шумо 280 сомон иштагиай. духтарако фасонои хушрӯ доранд. инҷада фасон бисёрай. ози нишон метиҳанд. бо ба ҳазур тамошо карда метавонанд ки интихоб кунен духтаро. марҳамат, инаиша бинен чӣ хушрӯй. качествошон да гап нест. дар ҳақиқат ҳам материалошон беҳтаринай. 280 сомон. ина биёен бо як бор хитон бинен. хоҳен агар имконияти омадан надошта бошен, пас нависен шона доставкатон кунанд. инаи рангшам бинен чӣ фасонакай. аҷоиботай ин рангшам. марҳамат, аз инам метавонен бо нархи арзон ки ҳози 280 сомон штагай харидорӣ кунен. ана ё хушрӯанина киртошон аҷоиб фасонакай духтарако. иам 280 сомон штагай. размеро большмерка ҳам доранд, маламерка ҳам доранд. инаи бо кори дастияй. паплинаш белмандо. тоза паплини туркӣ кати тайёр штагай. инаи фасоношам хушрӯая. инҷада ин модело ҳастай. 8 расветкай. аям ё ягонта нишон тиен. қа хушрӯчанд расветкоша бинен чӣ расветкои фасонай. иноям ами 280 сомон штагай. и узор ҳози мода дай духтарако. нигоҳ кунен чӣ кирташ фасонай. мана чӣ шарфда чӣ мисол киртада ҳози ҳами инам хеле узор мода даяй. мана нигоҳ кунен чӣ расветкои фасон. паплинакошон белмандои туркӣ беҳад хушрӯ. размерошон то чандай? 48 то 54 размер ҳаст. ина ба ҳазур омада ай пеш бинеду интихоб кунед. инаи модели қа фасона. и чанд сумай? иям 280 сомон. ина сангчоша бинен мустаҳкам бори качествени ай духтаро. як бор бо хитон як бор биёен муқоиса кунен бозора нархоша. баъд мефаҳмен качестваш кадомуш чӣ хелай. инаи намудам 280 сомон штагиай духтарако. ана баъд бо ҳастай кондитсионеро. кондитсионероям хушрӯй бинен чӣ гулои хушрӯ омадагиай. беҳад материали нағзай. иам 280 сомон штагай. паплинои кондитсионер ҳози мода дай чӣ хеле медонен. ина духтаро бинен чӣ гулакои фасон овардиан аз кондитсионер. ҳамаш 280 сомонӣ. мана инамино ҳамаш гулои кондитсионерай. мана ира бинен охи чӣ хушрӯчанд. ира ҳамаи гулош фасонанд духтаро. пушаймон намешавен. ҳатман я бор биёен ай пеш бинен. ана ин боша 1000 сомоная. инаи 1000 сомона. 3 дона мондай 800 сомон да метиҳанд. киртав болопӯш дора. кирташам ҷудогона мепӯшен. болопӯшам ҷудогона мешава ки дар тобистон пӯшен. ира бинен чӣ хушрӯай. қа болопӯшош фасонакае. мана кирташам аҷоиботай духтаро.
тоза туркӣ. Ина инора куртка гиёш духтаро 1200 буд турецкай. Ҳозир ду дона мондагай 1000 сомонӣ метиҳанд. Марамад агар дар кор боша биёен ай пеш бинен хитон. Ина хеле ипекора боша 550 будан. Ҳозир 450 сомон шудагай. Баъд бо багиза ном дошти ё? Ина багизаҳои падкладдор астай, киртои сафед, марҳамат, духтарако ино 580 сомон буд. Ҳозир бошад 300. Ҳозир 480 шудагай. То 450 сомонам метиҳанд. Марамат биёен ай пеш бинен. Инаи багизаҳоша боша диден вишифкадорои фасон инора боша духтарако нархошона 350 сомонӣ кардагиян. Нархошон 350 сомон. Ина бинен чӣ қадar светкои хушрӯ дора. Марамат ина аҷоиботан. Агар ки сета гирен 1000 сомон 330 меғалта. Лекин агар ки якта гирен 350 сомон. Ино 500 сомон будан. Марамат духтаро вишифка доран. Беҳад качествои нағзай. Ина диден чӣ қадar светкои хушрӯ дора. Байлши меркаян. Ина сафедош 450 сомон барои шумо. Ана дигар рангош боша ҳамаш нархошон 350 сомон. Беҳтарин интихоб. Бо агар сета гирена ино сеташа 1000 сомон да метиҳанд. Инчунин обувҳои туркиро арзон кардагиана. Ана ино як ҳафта аксия эълон мекунанд. Як ҳафта ина ми обувҳо 350 буда. Ҳозир чанд? Ҳозир 250 сомон шудагай. Нигоҳ кунен. 350 сомон ва 250 сомон. На кадомиша мегирен 250 сомон. Ишама ёшам 250 сомон. И тараф 200 сомон кадомиша ки мегирен. Лекин размери шалакай кам мондагай. Инаи машҳурро 400 сомона. Не машҳурро 400 сомон. Ина 450 буд то 380 сомона машҳурара пешниҳод мекунанд бо нархи хуб. Хулас биёен духтарако магазини 108 боварӣ дорам ки маъқултон мешава борошон, барое ки борои хушрӯ доранд, качествои нағз. Ана касое ки барои опту мегиранд борои туркира марамат бо арзон мешава.